ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. дӯстони азизу меҳрубон, хуш омадед ҳама каса ба канали оилавии мо. хеле буд дар канал влог напартофтагӣ будум. имрӯз хостам ки як влогча бупартофем баҳри шумо. мо оилавӣ тамошо рафтагӣ будем. инами як парки дами наздикии мо буд, рафтем як рӯзи афтобии тобистонда рафтем. бениҳоят ҷои хуб, ҳам барои пикник кардан, ҳам барои тамошо кардан, ҳам барои кӯдако. бениҳоят ҷои хуб, лекин хубтараш иҷа бегаҳда биравӣ бо хубтар мешавад. дар ҳами ҳавои гармӣ инаи каруселода боша, кӯдакоро шинондем, давотоз кардан, паридану ҷаҳидан. баъд инаи ҳама чи баланд дошта шиштем. оилавӣ бугем мо қати мардак даята шиштем, кӯдако даята охали комната чашм шиштем. ҳамхали як боло поён то хӯрдем. ма хостам аям боло ҳамаи ами парка хушро видео кунам ва баҳри шумо бумонам дар канал, шумоам бибинед. бениҳоят парки хуб, ҳам калони хушро, ҳам хали салқинак дурунош, ҳам ҷои шиш доштай, ҷои фонтанам доштай. рафтем хай ҷои фонтаношу ҷошо видео накардам ростига. инам хали камтарак аим боло видео кардам барои канала ва миннатдори худро ба ҳар яки шумо мерасонам ки моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед. бениҳоят миннатдор. кадоме ки нав ба канали мо омадай, марҳамат, подписатсия кунед, влогомона интизор шавед. хона омадаем. баъд як рӯз хостам суши кунем, кати авокадо ва бодринг. иҷа боша творожный сир дорем. баъд ане хеле лист нори. ма хеле кадестам ида панҷум бора шашум боршай. ина иҷа боша биринҷа тайёр кардам. биринҷа якум меҷӯшонем. баъд рисови чи ҳастай, уксус ҳастай, ҳавайда камтарак шакар андохта як ҷоя мекунем. анам хел мемонем ки хунук шавад. дар иҷа боша ба авокадо бениҳоят шаварам дӯст медора. як ҷо кор рафтагӣ буд, омада нушта гуфт ки якта суши ку. ман намедонам мера шумо чӣ мегӯед. мо суши мегӯем, роли мегӯян, суши мегӯян. ман ҳам хеле. баъд ина иҷа об гирифтем барои ами листора камтарак тар кардан. камтарак ба ҳамо чи тар мекунем ово гирифта. баъд биринҷа монда то метем. аку бисёр одамо кардагияну бо ма хостам ки нишон битиям. ман чанд қашид кардестам. бениҳоят ба маза меоя. аяму бигем ай магазинида аяму ҷое ки суши мекунанд, ай ҳавайда ба маза меоя. инами охиронаштам камтарак об мекунем барои часпиданаш ва анам хеле тайёр карда гирифтем. бениҳоят ба маза. ҳатман шумоам тайёр кунед. и барои хӯроки шомон буд. ҳамроҳи буд ина хеле картошкара калон-калонтар реза кардем, бирён кардем. иҷа боша кӯдакода элиф катифа резада чӣ мекунам, ходоки мекунам. хумонда боша гӯшта кати пиёз жарид карда дар дори ноно мемонем бо пиёзи зиндакатӣ. анами хел барои хӯроки шомон инами хӯрокҳоро тайёр кардем. дӯстони азизу меҳрубон, ина гулакои ма чӣ хел шиде. ина иш хеле хамак мешиде. иш занҷабил. ами се донашу мондум, дигор шакандум. иш инаи гул. навоқ додум шуна. ина иш намедонам барои чӣ. ҳам оста калон шидестай, ҳам ола ду-се рӯз ами чиш тар места. ина ёро ҳар рӯзе об метем бо қоқ мешаванд. ин неким не худуш об меброра. чӣ хеле ҳастай ки ина бо зардак шидай. он рӯз иқа бо хоки нав андохтумша. намедонам барои чӣ. ҳам хеле шидай. ана и гулуш. инам хеле. и гулои ман ва занҷабил. як рӯз магазин рафтум, духтаракои хушро. помидор арзон будай. помидори 70 рублея будай. гирифтум. баъд як ду банка харидиму. баъд кришкош кади
омадем чӣ кардам, ҳамёро маҳкам кардам. Ҳамиқа банкача инаи ду банкара харидам, ёда хона будан. Инами хеле зинда маҳкам кардам. Ха видео накардам, и видеошда пеш видеом астай. Ё амаш зинда, нами хеле реза кардам, намак кардам. Чи камтар равған кардам. Баъд мондум овуш буромад, овои помидор. Баъд ҳамаша гирифтам дар чи як ним соат зиёдтар ҷӯшондем дар об. Ами хеле криш ба банкҳо ҷӯшондам, баъд даҳанкиёшона маҳкам кардам. Нами хеле хеле оста маҳкам мекунем. И квартирамон калонай, барои мо и сол банка маҳкам мекунам. Аки ёра магазин харидам и помидорора, бозор дози бо арзон шид. Мардака мегум миёра зверовою шакаровию ҳам хеле бод маҳкам мекунем. ҳамроҳи шумо. Дар инҷо боша влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи худо бошад. Худованд нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. Хайр.